عبدالربی عبدالربی السلام علیکم این امروز آمده است نه سلام نه علیک هم خیلی آمده رفسودی ما سحر کتی اینجا آمدیم صبح سحر آمده اینجا تمرین مشق داریم تو آمده نه سلام نه علیک در آمده شما باور میکنید من وقتی گذاشتم فکر کردم که شما ورزشگری حرفه‌ای یک نظر کردم و گذاشتم کار خود رو ادامه دادم من از ورزشگری حرفه‌ای کمی ندارم منم ورزشگری حرفه‌ای هستم شد ما در امروز در برنامه ورزشی قویتن سنجش سوری برای شما میسنجیم البته که برای چی سلام بینندگان عزیز قویتن тарғибгари тарзи ҳаёти солим қавитан санҷиши устувори бадан қавитан саршор аз ҳуввияту ифтихори баланди ватандорӣ имрӯз қавитан маҳорати варзишӣ ҳунарманди шинохтаи ҷумҳурӣ тоҷиддин раҳимовро нишон медиҳад ҳунарманди шинохтаи тоҷик раҳимзода тоҷиддин 6 майи соли 1979 дар шаҳри ҳисор дар оилаи омӯзгор таваллуд шудааст. мавсуф соли 1996 ба донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи мирзо турсунзода дохил шуда соли 2001 донишкадаи мазкурро бо ихтисоси овозхон вокалист ва омӯзгор муваффақона хатм намудааст. фаъолияти кории худро аз соли 2000 дар ансамбли давлатии шашмақоми ба номи фазлиддин шаҳобови кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳайси овозхон оғоз намудааст. зимни фаъолияти ҳунарӣ тоҷиддин раҳимзода дар федератсияи русия қазоқистон қирғизистон озарбойҷон ӯзбекистон фаронса олмон ҳунарнамоӣ намудааст. номбурда барои хизматҳои шоён бо медали хизмати шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон қадрдонӣ шудааст. оиладор соҳиби 3 фарзанд. қаҳрамони мутлақи ҷаҳон оид ба бокс костадзу дар бораи худаш инчунин зикр мекунад. мегӯянд ки ман шахси бомаҳоратам. маҳорати аз ҳама волои ман он аст ки ман аз ҳама бештар тамрину заҳмат мекашам. аз ҳамин хотир дар варзиш низ яъне тамрин кардан заҳмат кашидан на балки дар ҷодаи варзиш балки дар дигар соҳаҳо низ инсонро сарбаланд мегардонад. ҳамин тавр не фикри шумо? бале воқеан ҳам варзиш ин як гарави саломатӣ аст. варзишгар ҳар нафаре ки варзишгар аст фикр мекунам ки ӯ солимтарин шахс аст дар ҷомеа. барои ҳамин варзиш ҳамеша қосиди сулҳ аст. варзиш умуман новобаста ба касбияту ба ҳамин вазифаҳо ҳар нафаре ки ба варзиш сару кор дорад ӯ варзиш касро солим бардан нигоҳ медорад, рӯҳбаланд месозад. хуб умуман аз ҷиҳати агар хуб тиббӣ гиред гардиши хунро зиёдтар мекунад, тезтар мекунад, шахсро солим нигоҳ медорад, зебо мекунад варзиш. барои ҳамин ман мехоҳам ки кулли мардум чун мо ҳунарманд ҳастем бештар ба ҳунармандо гуфтанӣ ҳастам ки рӯ орам ба варзиш, бештар тамрин кунанд, бештар машқ кунанд, обу тоби бадан дошта бошанд. ҳамеша агар он тур киши розӣ оста оста аввал оста оста вай кардан мегирем, баъд оста оста баъд зарбои тезашро мегузарем. агар он тур хел бад суруд дар шашмақом ман усулҳои шашмақом баъзе зарбое ҳаст ки аввал суст мисол бо зарби мисол ушоқ ҳаст ёки сарахбор аст ки ӯ бисёр суст аст. бо ҳамун кор мекунед, ҳамун зарби, ҳамун сиқӣ, ҳамун шоҳасари мусиқӣ кор кардан мегирад вобаста ба ҳамун ритмика. хуб баъд тезтар мешавад. пас он мисол талқин наср хуб бо уфар хуб соқиномаҳои баъзе тарнаҳое ки шух ритм зарбошон шух аст бо ҳамун ҳамовозу ҳамҷур мешавад, машқ кардан мегиред. лекин шумо имрӯз аввалин маротиба дар барномаи варзиши кардан дар ҳамин толори барҳаво яъне профит шумо ана ҳамун маҳорати худро бо варзиш якҷо карда баҳри мухлисон пешкаш медиҳед. ҳозир хеле чӣ тавре ки шумо ба мо пешниҳод намудед. саломат бошед бинандагони азиз, акнун мо тамрини аввали барномаи варзиши карданро шурӯъ мекунем. бисёр оғоз кори мо ҷолиб гузашт. фикр мекунам ки
тамринҳо ва лаҳзаҳои ҷолиби дигар моро дар пеш интизор аст. аз ҳамин хотир шабакаи моро тарк накунед. тамрини аввали барои мо варзиши қавитанро шурӯъ мекунем. хуб, тамошобини азиз, дар ҳамин ҳаракате ки ҳозир мо иҷро карда истодаем. хуб, мо пеш аз оне ки ба тамрини аввали барои варзиши қавитан шурӯъ кунем, аввал каме бо 1-2 тамрин бадани худро гарм мекунем, яъне обутоб медиҳем, баъдан мегузарем ба тамринҳо. шумо омода ҳастед? омода ҳастам. чӣ қатуна ҳис мекунед? хуб истем. хеле кай мисли варзишгар дигар ягон гап нест. ҳозир мо чӣ кор мекунем? بوی جوی مولیان آید همین یاد یاری مهربان آید همین عبدالربی جان من اصلا تو نخونم تمرین مشق بدن کردن نمیتونم برای من الهام میبخشد اگه من هنرمند که هستم همیشه همین سرود خوندن زمزمه کرده در کار صحرا هم خیلم در ورزش هم همین گونه زمزمه کردن سرود خوندن من مشق میکنم شما من از نگاه شما پای بردم که شما گفتنی هستید که تویین جان اینجا جای تمرینگاه هست اینجا آموزشگاه موسیقی نیست گفتنی هستید نه که من албатта ки ман фикр кардам, лекин манзури ман он буд ки бо ин садои нақадар қавӣ шумо аллакай медонед ман чӣ фикр кардам. Ман фикр кардам ки шумо бо ҳанамун садоятон ба ман гоҳӣ огоҳ кардед ки Абдураббӣ ман на балки суруд хонда метавонам, балки ҳанам чӣ хел варзиши тӯбро бардоштед. имрӯз дар барои ман ба чӣ қадар исбот мекунам ки аз санҷишдори бадан мегузарам. дар баробари ҳунарманд буданам боз варзишгари хубам ҳастам. қаду қомати расо доред, ин бисёр муҳим аст. шумо дар толорҳои варзишӣ тамрин мекунед? масалан ягон намуди ба ягон намуди варзиш майл доред? дар кадом толор масалан? аслан бештар ба обозӣ майл дорам, шиноварӣ. хуб бештар дар як ҳафтае 2 маротиба футбол бозӣ мекунам, 1 маротиба волейбол. ҳар сар чун хонаи мо дар назди дарёи душанбе қарор дорем. ҳар саҳар ҳар бегоҳ хуб машқи бадан мекунем, тамрин мекунем. унҷо таҷҳизотҳое ки воқеан барои машқу тамрини бадан, мушакҳои бадан насб карда шудааст. ҳар саҳар ҳар бегоҳ мерем унҷо назди дарё ки дар лаби хона ки ҳастай, ҳам боду ҳавои хуб, ҳам бисёр як манзараи зебо касро водор мекунад ки ҳамеша пайи тамрин кунад, пайи обу тоби бадан бошад. ташаккур. пеш аз оне ки ман шарҳ диҳам, ёдовар мешавам ки бинандагони азиз, мо дар толори варзиши профит, яъне воқеъ дар бинои алфе мо қарор дорем. бисёр толори бошукӯҳ барҳаво аст профит. аз ҳамин хотир барои муштарионаш толори варзиши профит 3 моҳа тахфиф эълон намуданд ва аз шумо танҳо омада дар ин толор тамрин кардан ва бадани худро обутоб додан аст. зудтар биёед дар ин толори варзиши профит тамрин кунед. тахфифи 3 моҳа. акнун медонед барои чӣ ман мехостам шарҳ диҳам, чунки вақте ки шумо гуфтед ман дар назди дарё тамрин мекунам, обутоб мушак кардан медиҳам, на ҳар иштирокчӣ доир ба ҳамин ҳаракат масалан саҳаргоҳон хиста давидану масалан аслан сухан кардан. ҳунарманд ман пеш аз оне ки тамрин бадан мекунам, дар лаби дарё менишинам, аз ҷараёни об яъне ки ҳаловат мебарам, лаззат мебахшад барои ман. каме истироҳат мекунам, каме роҳ мегардам, каме обу тоб, яъне ки бадани худро гарм месозам. аз ҳамун ҷараёни обу аз боду ҳавои ҳамун ки дар назди дарё ки қарор дорам лаззат мебарам. пасон баъд машқ мекунам. Абдураббӣ ҷон, иҷозат диҳед ман акнун ҳамин болопӯши худромро кашам, барое ки ман аз шумо дер омадед. ман барвақт омада инҷо тамрин кардам, машқи бадан кардам, арақ пахш кард. барои ҳамин ман агар фурсат бошад инам хуб мешавад, боз ҳозир озодтар мешаванд, сурудҳояшон, тамринҳояшон хубтар мегарданд, ҷолибтар мегардад тамринҳо. агар ёбам ҷавонӣ дубора, туро танҳо туро мехоҳаму бас. ба ҳар қисмат ба ҳар қимат ки бошад, туро ҳаргиз нахоҳам дод аз даст. ина ман барои чӣ мехонам?
اگر یابم جوانی دوباره از کجا میبینم دوباره همیشه پای مشق میباشه پای تمرین آب بدن میشه همیشه جوان میمونید جوان که مونده همیشه جوان هنرمند همیشه عاشق است عاشق طبیعت است عاشق زیبایی است عاشق مادر و عاشق معشوقه و من همیشه هنرمند همیشه عاشق است برای همین خواهید که جوان مونید خواهید که همیشه وای باشه در نزد جامعه باشید در توجه مردم باشید همیشه کوشش میکنید که مشق بدن داشته باشید تمرین کنید انا بعد همون گفتگی من بود که بعد گفتی من که اگر یابم جوانی دوباره تو را تنها میخواهم تو را شما اثبات کردید پس برای چی دیگران باوری ندارن با جوانی برای چی باوری ندارن حتما اون نفر رو الکی میدونید بعضی نفر رو الکی به قله رسیدند که شاید فکر میکنند که من همون قله ضروری خود رو فتح نمودم فکر میکند که با جای رسید است الکی اون چیزی که با او ضرور بود تمام به همون قله رسید لیکن هنرمند نه بلکه هنرمند تمامی ایجادکار چه اهل قلم اهل ضیا اهل ادب هنرمند بواسطه اگر همین روز لحظه اگر از ایجاد باز ماند هنری اون مرده میشه برای همین همیشه باید در پای جستجو باشد در پای تمرین تلاش مبارزه ورزش همیشه مشق میکنید همیشه در همون جریان زندگی و در جریان زمان همیشه همقدم بوده همیشه پای همین اصلاح میشید بعد شما جوان میمونید و بعد پای دنبال جوانی و میگردید سپاسی به پایان من باور کنید الکی یک چند فکرها داشتم الکی فکرهای من رو شما جوابها پاسخهای دقیق دادید لیکن کوشش میکنم که باز صحبت‌های جالب شود و تمرین‌های خوب گذرد. انا چیکار میکنیم؟ حضور تمرین پیش از تمرین اول کمی بدن رو گرم میکنیم. مثلا با کتف یکدیگر میگذاریم انم خیل توپ رو شما با کتف یکدیگر کتفی رو بله انم خیل انم حالت میستیم پای‌ها رو چیکار میکنیم؟ پای‌ها رو با نوبت با حساب میکنم انم خیل ایواز کرده چیکار میکنیم؟ حرکت میکنیم. این هم خیل میستاد ما برای کمی مشک پای‌ها و میان رو گرم کردن شروع میکنیم بعداً تمرین شروع میکنیم. با حساب این بسیار عادی است. زود بدن گرم می شود. شما مدت سه دیدن کنید شما نیست؟ ما با حساب 1 2 3 انم خیل حرکت بهترین خیلی داتون اش میکنید مشکل پای‌ها میون در نمی کند زانو ها بهترین گذاشتیم یک 10 مرتبه دیگر باز اون خط می‌نشینیم 10 مرتبه شما مدت است خب 10 مرتبه می‌نشینیم می‌خیزیم منم می‌خیزم عادی 1 2 3 میرم 1 2 3 بهتره 4 5 6 7 8 9 10 11 من 10 گفتم 12 چی شد 13 14 بس است 4 تا الوا شد خوب است من یک چیز رو احساس میکنم اگر هفته یا یک هفته یا 2 هفته اگر از همین چی باز مونم زود من یا بیمار میشم یا همون چیز از بدنم میرود برای همین همیشه باید هنرمند تمرین کند یعنی باز این مشقایی که کردیم من فکر میکنم که اگر دویدن یا که جهیدن عموما خوب فوتبال یا که والیبال اگر برای اصلا من خوب فوتبال یا دویدن رو در نظر دارم برای هنرمند اگر هنرمند همیشه با نفس کار میکنه یعنی که باید دورای نفسی باید باشد زیرا در بعضی هنگ ها در بعضی کشش ها هست که مثلا برای هنرمند اگر نفس نباشد این گونه صدا رو نداره این گونه صدا رو کشش داده نمیتونه برای همین هنرمند همیشه باید پای آب و تاب باشد انمی دویدن جهیدن برای هنرمند نفس همون قفس سینه شوش رو همین نفس قوی میگردونه انا این مشقی که از تمرین کردیم این برای مشک‌ها است برای خیلی خوب بعضی حالت‌ها میشه که ضربه میزنید و میکنید بوزو بقلاب میشه خوب من این زونها اگر نمک داشته باشد نمکش رفت میشه برای میون و خصوص برای همین هنرمند همیشه باید آب و تابی بدن داشته باشد من فکر کردم
як кашиши тӯлонӣ гирифтед ва садои бисёр қавӣ буд. Ман фикр кардам ки дар варзиш мо варзишгарон чӣ як хусусияти хос дошта бошем ки мисли ҳамин санъаткоро як кор ҳам хел фикр мекунам ҳам тамрин лекин санъат дигар бале тавами пайвастагӣ дораду. абдурабиҷон биед ҳар саҳар шумо назди хони ман биед замзама карда шумо ҳам ҳамин шумо ку барои ман варзиши баъзе қонунiyatҳои баъзе ҳаракатҳое ба ман меомӯзед. ман барои шумо сарояндагиро чӣ хел нафас мегирад чӣ хел сароянда бо ҳамун ритмикаи мусиқӣ бо зарби мусиқӣ давидан дар роҳ мисол ман шумо меомӯзам. шумо ин баъд ранги ман ба кадом толоре ки меред машқи бадан мекунед сароида машқ кардан мегиред. агар ман фикр мекунам мисли шумо акун аз шумо аз мо фарсангҳо бартарӣ доред. не ҳар кас не ки ҳар шахс ҳар фард дар замири худ хуб дар қалби худ зарраи ҳам бошад мусиқиро дӯст медорад. замзамаи хуб замзамаро дӯст надошта бошад ҳам шунидани мусиқиро бисёр дӯст медорад ҳаловат мебахшад ба кас. барои ҳамин шумо лоақал барои худатон замзама карда мехонеду машқ мекунед машқи бадан. мо дар арафаи 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем ки ин барои мо як ифтихор аст, шараф аст, ор аст ки имрӯз варзишгарони тоҷик ана бинед ба наздикӣ дар мусобиқаи рухат ба бозиҳои олимпии Токио 2020 рухат гирифтанд. бисёр ифтихор дорем. варзишгарони беназир ҳастанд 7-8 то ба фикрам фикр мекунам то 10 нафар рухат гирифтанд ва аз ҳамин хотир ман мехоҳам манзури шуморо фикру ақидаи шуморо бобати варзишгарони тоҷик ки дар олимпиада бозиҳои олимпӣ ширкат меварзанд ва як таманниёти неки шуморо мехоҳам бифаҳманд доир ба истиқлолият. бисёр хуб қайд кардед. мо чун дар остонаи 30-юмин солгарди истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем ва мо шукрона аз он мекунем ки дар як фазои тинҷу ором ба сар мебарем. шукрона аз он мекунем ки дар як ватани биҳиштосо зиндагӣ дорем. шукрона аз он мекунем ки чунин як сарвари маҳбубу ғамхор дорем. ва ман бояд гӯям ки маҳз рушду нумӯи самти ҳам варзиш ҳам фарҳанг ҳама қишри ҷомеат тамоми сохторҳои ҷомеат маҳз рушду нумуш дар ҳамин 30 соли даврони истиқлолият нумӯ ёфту рушд кард. ман мегӯям чун ман даврони ҳамин шахсе ҳастам ки дар ҳамин даврони 30 соли истиқлолият рушд кардам, яъне ки ҳунари худро сайқал додам. шукрона аз он мекунам ки дар як ансамбли бонуфузи давлати кумитаи телевизион радио шашмақом кору ва фаъолият мекунам ва бори гарони ин мусиқии суннатиро бар дӯш дорам ва пеш мебарам. ифтихор аз он мекунам ки имрӯзо дар остонаи 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатӣ қарор дорем ва бисёр ғамхории сарвари давлат пеш аз ҳама пешвои муаззами миллат асосизори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле як ғамхорие доранд ки падарона аст, ғамхории дилсӯзона аст. бисёр мехоҳанд ки тамоми қишри ҷомеа рушд кунад. бисёр дастгирие ки ин қадар варзишгаронро дастгирӣ мекунад, ин қадар ҳунармандонро, ин қадар умуман аҳли қаламу адабу аҳли фарҳангро дастгирӣ мекунад. ин боиси ба мо такон медиҳад, ин ба мо дастур мешавад ки мо тавонем дар ҷоддаи пешагирифтаи худ муваффақ гардем. як дилгармӣ аст маҳбубияту ғамхории сарвари давлат ба ҳама нафаре ки хуб дар ин ё он самт кору фаъолият мекунад, як дилгар месозад ки мо дар ҳамун самт боз хубтару дақиқтару возеҳтару равшантар кору пайкори худро идома дода бошем. ташаккури зиёд. ман итминони комил дорам ки варзишгарони тоҷик дар бозиҳои олимпии Токио ширкат варзида нангу номус, парчам, ифтихор, ҳуввияти миллӣ бо як иродаи қавӣ сазовори ҷойҳои намоён гардида ба ватан бармегарданду боз ҳам барои такмил додани маҳорати варзиши кӯшиш ва талош мебарзанд. ҳозир мо оҳиста аз ҷои худ мехезем ва тамрини аввали барномаи варзиши қавитанро шурӯъ мекунем. бозе ба ҳамин мисол инчунон аст бисёртар мо иҷро мекунем. дастҳоро монда каме пойҳоро ба самти ақиб бурда аз ҷой хеста ана ҳамин мисол бо тӯб ба боло ҷаҳида ана ҳамин 3-4 маротиба иҷро мекунед. баъди иҷро кардан дарҳол аз ҷой хеста бо пойҳо аз пойҳо рост чап рост чап рост чап 6 маротиба
зарба мезанед, даври якум баргашта аз ин самт истода боз бо пойҳо каме тоб хӯрда 1 2 то мезанед ба ҳамин даври аввалро мо дохил мест. Омода ҳастӣ? 1 2 3 4 5 маротиба меравем. Мемонем боз як бор дигар. аҳсан. Як бор дигар. ин шашмақом аст. охирон маротиба. ин агар натонед аз шашмақом ҳам мушкилтар аст. мегзарем. бас аст. пойҳо 6 маротиба анам хеле ҷило мекунед марам. мера бале. як. бо дигар пой. ду бале. бо дигар пой. аҳсан. бо дигар пой. инҷо мегузарем. каме тоб хӯрда давраи ҷавониятонро ба ёд меоред. бояд парад равад. ман бовар кунед ман гуфтам наметонам. аҳсан боз гӯш кунед як лаҳза. ин чӣ буд озӣ? шумо дар навраси зарбаи қариб ман ба карате ба ман гӯштим дар дарона наврасӣ хуб то синфи 11 хуб донишҷӯ шудам якум курс дуввум курс ба гӯштину баъд ҳамин бо гӯша бисёр машқ мекардем. ҳамакам як толори варзишӣ доштам. бисёр завқ доштем ҳамин бо гӯша машқ кардану пайрда задан вертушкаю ба қавли тамрини навбатӣ баромевад шиқавитан шурӯъ мегардад. мо чӣ кор мекунем? зудтар, тезтар ана ҳамин амалро иҷро мекунем. амалҳоеро ки ҳозир мо пешкаш менамоем якҷоя ҳамроҳи Тоҷиддин Раҳимов иҷро мекунем. шумо омода ҳастед? ман як маротиба нишон медиҳам. ин кас маълум ки омода ҳастанд, лекин саросима намешавем. ё масалан кушодтар ё чени китфҳо дошта ана ҳамин сол 1 мегузарем. инаш ба 2 мегузарем. инаш ба 3 инаш ба 4 омадем. 3 то масалан ё 2 то 1 2 баъд пойҳоро чӣ кор мекунем? то бо охир бо ҳисоб мебардорем. анаме ҳолат ба нигоҳ медорем. ба ҷамъбаст мекунем. шумо омода ҳастед? омода ҳастам. ман фикр мекунам бисёр оддӣ аст, мушкил нест. инро масалан ҳама иҷро карда метавонанд, балки хубтар зудтар бо ҳисоб меравем. 1 1 бале 1 2 ман ҳаминро мехостам. 3 то меравем. 1 2 як тои дигар наход наравад. як тои дигар. як кам. аҳсан. се чорумаш. як то турник. баъдан пойҳоро мебардорем. шумо омода ҳастед? меравем. як аҳсан. пойҳоро мебардорем. пойҳоро 1 хуб аст оли ҷаноб. доир ба лаҳзаҳои кӯдакӣ кадом бозиҳои миллиро ёд доред ки дар даврони наврасӣ ва кӯдакӣ бозӣ мекардед? аз қабили масалан ланкабозӣ, шавгонбозӣ, шиликдангал? бештар гӯштинро дӯст медоштам, баъд ланкабозиро, баъд бузкашӣ буз мекашидем. мисол дар деҳот хуб мерафтем, хурд будем, синфҳои тақрибан 5-6 мехондем. хуб бузкашӣ мешуд. мисол аз тамоми минтақаи кишвару ноҳия ҷамъ мешудан, бо асп мисол бузкашӣ мекардан. мо дар ҳамон деҳа, дар ҳамон гузаре ки мо зиндагӣ мекардем, ҳамсинфҳо, ҳамон рафиқо бо хар як линчаро хок пур мекардем, бузкашӣ мекардем. яъне ки ҳамон варзишҳои ҷавонӣ, варзишҳое ки воқеан ҳам хотирмон дар кӯдакӣ монда, ҳамон ланкабозию, хуб бузкашиву ана баъд як буҷилбозӣ. бале буҷилбозӣ мегӯянд. ҳаминро мисол бозӣ мекардем дар вақти ҷавонӣ. ҳам метавонед ланкабозӣ кардан? Небешухӣ. агар ҳозир ман ташкил кунам ланкабозиро якҷо мусобиқа кунем, чӣ хел мешавад?
хаку тариф мекунам. Ман як мисол дар як синфамон 7 нафар писар будем. Ман 2 нафар мегирифтам, 5 нафарро ҷудо мекардем. Ман як худам 2 нафар мисол мебурдем. Ман дар мисол дар давиданам мисол кросс мекунам дар 100 метр ёки 200 метр. Ман бори нахуз тестар медавидам. Шуд. Ҳозир ланкабозӣ давро месанҷем. Шумо дастед. Тамошобини азиз, ҳозир мо мегузарем ба ин тараф. Ҳопа. Тамошобини азиз, шумо ки дар боло мо зикр кардем. Аниқтараш зикр кардан. Зикр кардан, гуфтанд ки ман аз удаи яъне бозиҳои суннатии миллӣ, ланкабозӣ ва давидан ба масофа, яъне 100 метр, 200 метр, яъне аз удаш мебароям ва метавонед шуморо санҷед. Аз ҳамин хотир ҳозир мо дар барномаи Бачи Қавитан санҷиши устодро Тоҷиддин Раҳимовро месанҷем бо чӣ? Ланка ба толор. Опа. Оп. Оп. Ана ҳамин ланка каме аз удаш набаромадам, кӯшиш мекунам ки ҳамроҳ кадомаша шумо мегиред? Фарқ надорад. Бо нагӯед ки кадомаша шуд. Чандин сол шуд ман бозӣ накардам, леки кӯшиш мекунам. Ман боварӣ дораму, лекин хайр мебинем. Як, ду, се, чор, аҳсан, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт. Шумо чӣ кор кардед? Рекорди барномаро гузоштед? Ман масалан ман метавонам, хай монам бозӣ мекардем. Анаме хоб ин озир. Шумо Абдурабиҷон, шумо ман бори шуда наметавонед. Озир. Ман биёед ман чӣ кор мекунам? Ман як чиз мезанам, шояд шумо наметавонед. Шуа? Ҷанҷи. О, ҷанҷи. Дуруст. Бале. Ман наметавонед шумо ҷанҷи. Офарин. Сабқат мекунем мусобиқа. Ки зиёдтар зад, як пара мегӯям, як рули, агар масалан ман таслим шудам, 10 то аҷмани ба исло аҷмани дастқат кор мекунам ва аз ҷӯи хиста худам 10 то зону ба қафаси сина мегӯям, иҷро мекунам. Мешавад? Беҳтараш кинем. Хоб, якум шумо, якум ман. Чӣ бояд кардем? Чӣ қадар ки? Сабқат мекунем, масалан то 10 маротиба. Як, ду, се, як, ду, як, ду, як, ду, як, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, ну. Ин хел намешавад. Ман розӣ не, тамоман розӣ не. Ҷамъбаст мекунем. Розӣ не. Абдурабби бойдод. биёед манам иҷро кунам. Абдурабби нагӯяд ки ман мағлуб омадам. Диде дил сӯхт. Дар ҳақиқат варзишгар ҳунарманд ҳам хел мешавад. Якдигарро дастгирӣ мекунанд. ҳозир ман бовар дорам ки 100 то иҷро мекунанд. аҳсан. шумо медонед ҷунагони азиз, ман ва ман низ чун ҳар саҳар дар пайраҳаи зебои гулгашти Душанбе дар лаби дарёи Душанбе медавам, тамрин мекунам, ҳаловат мебахшад. Баъд мегӯям ки лаби дарё бароям ҳар пагоҳӣ, кунам фарёду эй ёрам куҷоӣ, садо ояд зи ҳар як пораи ман, куҷоиву куҷоӣ, маро ёд кун, маро ёд кун, маро ёд кун, маро ёд кун. анамин гуна мехонам дар лаби дарё, дар лаби руд мешинаму аз оби мусафои ватан, аз оби дилкашу равони мавҷзанони дарёи Душанбе баҳра мегирам. ману хел замзама мекунам, суруд мехонам. марказҳои савдоиовар ва намояндаҳои онҳо барои ҳар як иштирокчиёни
бароме варши қавитан тӯҳфа пешкаш гардониданд ки мо имрӯз ҳозир ба шумо ана ҳамун тӯҳфа аз марказҳои савдои оро ба шумо пешкаш мегардонем барои омадан ширкат варзидан дар бароме варши қавитан. дар ҷо бароме варши қавитанро мо ба анҷом мерасонем. ба шумо тансиҳат, хонаи обод ва рӯзгори бардавомро таманно дорем. ҳамеша тансиҳату сарбаланд бошед, тарғибгари тарзи ҳаёти солим бошед. دیارم ماهی تابانم دیارم دیارم مهری خندانم دیارم شکوفانی بمانندی عروسان چراغی شرقی پرشانم دیارم شکوفانی بمانندی عروسان چراغی شرقی پرشانم دیارم. нагоян аз ёдовар мешавем ки мо дар толори варши профит, толори барҳаву ва замонавӣ қарор дорем. ин дар наздикии бинои алфемо ҷойгир аст. аз ҳамин хотир зудтар биёед ба ин толор тамрин кунед, чунки ба муштариён тахфифи 3 моҳа эълон кардаанд ва шумо метавонед омада дар ин толор тамрин намоед.